Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мо азми сафар ба Федератсияи Россия дорем, барои бор рафта истодаем. Айни ҳол дар сарҳади Ӯзбекистон қарор дорам. Навак аз сарҳад гузаштем, барои чи аз сарҳад гузашта навор кардам. Як чанд маротиба омадем, аз сарҳад маҳкам буд гардондан, барои ҳамин навор накардам ки дурӯғгӯ нашавам. Ман имрӯз аз сарҳад гузаштем, ҳозир мошин гузашта истодааст. Гузашта ки омад раҳсипор ба Федератсияи Россия шаҳри Новосибирск барои бор рафта истодем. Ман имрӯз рӯзи 17 сентябр аст. Мо як чанд маротиба шуд ки аллакай роҳ баромаданӣ шудем аз ҳисобе ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон барномаҳои сатҳи давлатӣ буд. Худатон медонед, роҳҳо маҳкам будан, гузашта натавонистем. Ман имрӯз тақдир кардем ки якбора мо роҳ баромадем. Ногуфта намонад ки бародарои азиз акои Бои Нарзулло ва бародари азиз Наврӯз маслиҳат карда будем. Хеле вақт шуд, тақрибан як маҳ зиёдтар шуд ки мо хостем азми сафар ба Федератсияи Россия карда бошем. Намедонам, мо чандин маротиба бо чандин нафарон хеле нақшаҳое кашида будем ки мо бояд биёем. Тақдир накард. Ман ҳамин бародаро забон ёфтем бо ҳамдигар. Имрӯз насиб кардааст ки мо роҳ баромада бошем. Аввалан умуман барои бор рафта истодаем. Ҳар як касе ки дар тамоми сатҳу соҳае ки кор мекунад, дар кадом соҳае ки фаъолият мекунад, бурдбориҳо хоҳон ҳастем. Ман ҳамин самти фаъолияти бародарои азиз акои Бобоҷон ва акои Наврӯз ки азм кардан барои мардум хизмат карда бошанд, рафта аз Федератсияи Русия бор мебиёранд. Аз шаҳри Новосибирск нимраҳаҳоя мегирад ё не? Не, асосан худи Новосибирск. Даставка чихе худи шаҳр? Худи шаҳр, худи Новосибирск дорон даставка мекунад, ё худошон мекунад? Зинобровский шорт 3 будааст, корпус 10. Рақамое ки дар зери экранҳо мебинед аз они бародари азиз Наврӯз ҳастанд. Он кас мошини дуюм оварда истодан, камакак таъмирталаб буд, таъмир карда истодан. Рақамои ҳамун шахс аст. Занг мезанед, борҳои худа оварда месупоред. Аллакай таи 2 сол 3 сол аст ки таҷрибаи хуби корӣ пайдо кардан дар ҳамин соҳа. Барои хизмати шумо шуда дуюм нақлиёти худро низ ба кор даровардагӣ ҳастанд. Он кас ки омада расидан бо ҳатман навор мекунем. Анакнун дар ин ҷо мо се гурӯҳ ҳастем. Се гурӯҳ ҳастем. пӯшида нест ки ягон чизу ягон ҳамкорӣ бефоида намекунад ягон инсон. Анакун ман ошкоро фоидаҳои ҳар се гурӯҳа барои шумо мегӯям. Як гурӯҳ ҳамин ронандаҳои азиз ҳастанд ки дар ҳамин самти дар ҳамин ҳамкории мо шарик ҳастанд. Як гурӯҳ худи ман ҳастам, гӯё ки наворбардори ҳамин соҳа. Як гурӯҳи дигар тамошобинон шумо ҳастед. Анакнун медонед барои чӣ мо ҳамин корро кардем? Аслан рекламаҳо буданд ки реклама метиҳанд, мегӯянд мо аз фалон ҷо бор мебиёрем, фалон хел ин буду ин шуд, даставкаҳо реклама мекунанд, ҳавасмандкуниҳо мекунанд. имрӯз мо азм кардем ки аз ҳамун азобу машаққати ронандаҳо, аз ҳамун мушкилиҳои роҳ, аз гуруснагиҳову ташнагиҳову камбудиҳову бурдбориҳои роҳ барои шумо маълумот дода бошем. Мо чӣ фоида мегирем? Мо барои чӣ кору бори зиндагии худа гузоштем як тараф, кору фаъолияти тӯйҳои наворгириро ба дигар шахсҳо супоридему азми ин сафар кардем. Ман ҳамаша ба шумо падроб накун, роҳамо дароз суҳбат карда рафтан мегирем, мефаҳмонам. ба хотире ки аудитория гирем, ба хотире ки як фоидаам ба ҷамъият расида бошад. ман ки яке аз азмҳое ки дар зиндагӣ кардам, яке аз пешаҳое ки дар зиндагӣ кардам, агар камакак фоида аз тарафи мардум гирифтам, агар камакак нону намаки мардум хӯрдам, сари дастархони шумо нишастам, мехоҳам ки камакакам бошад фоидаи худам дар ҷамъият расонида бошам. имрӯза фоидае ки ман дар ҷамъият мерасонам чӣ аст? гуфтам ки барои хизмату заҳмати ронандаҳоя ба навор гирифтан баромадам роҳ, барои ҳамин кори зиндагима парофта омадам. дуюм фоидае ки мегирам, шояд бисёр бародаро, шояд бисёр одамҳое бошанд ки сар карданӣ ҳастанд ҳамин кору ҳамин фаъолията, тарсида истодаанд. шояд аз тамоми манотиқи мамлакат бошанд. ман гуфта истодам ки надидам ягон наворе ки аз ҳамин роҳи дурударози тӯлонӣ навор кардаву пешкаш карда бошанд. шояд бошад, ман надидам. дуюм мақсади мо ҳамин буд ки натарсанду роҳу равиша аз анами акои Бобоҷон пурсидаву роҳ ба роҳ суҳбат карда рафтан мегирем. ягон нозукиҳош бошад, мотиватсия темда ба ҳисоби ин ду. сеюмаш ин ки агар инсонҳое ки
ҳисобашон гум аст ки боро мо як гуҷотем ба ки бовар кунем чӣ хел кунем ки рафта ба манзил расад дар водии Зарафшон. мана бародари азиз ҳастанд, марҳамат рақамошонро дар зери экран мегузорам, ҳатман муроҷиат кунед, пешниҳод кунед, боратонро расонед. ҷавон ҳастанд, ҷисман рӯҳан тайёр ҳастанд ки бори шуморо оварда ба манзилҳо расонида бошанд, зеро ки ба ҳар кас ҳам бовар кардан ғайриимкон аст. мо аллакай як сарҳадда гузаштем, бовар кунед одаме ки наметавонад, кардагӣ нест ё иродаи суст дорад, аз ҳар як чизу ночиз тарсидаву гӯё ки умуман мушкилиҳо ҳастанд. мо ина бо рафтаву омада бо хулоси худам ман бароварда мегӯям. аслан гирем ҳамин ман шахсан худи ман ҳам як наворбардор, як инсоне ки дар бари як ронанда шиштаву рафта мебиёяд, ана ҳамин бародароям барои мо ҷавобгар гӯем. мақсад сиҳат саломат бурда биёрам, хурду хӯрок, расходи роҳ, як ҷавобгарии зиёдатӣ ки ҳаст, масъулият ҳаст барои ҳамин бародаро. ба ҳамин хотир ман аз шумо хоҳиш мекардам ки ҳамин ҷавонмардо ки моя ба зиммаи худ гирифтанд, ҷавобгарӣ моя ба зиммаи худ гирифтанд, рад накарданд, ғайрат карданд, худашону моро ба худо супориданду ин қадар роҳи тӯлонӣ як фарзанди каса ба зимма гирифтаву расходи раҳу рӯҳа ба гардан гирифта ки бурда мебиёранд. аз шумо хоҳиш доштам ки агар моро ҳурмату эҳтиром мекунед, корҳои ҳаминҳоро қадр кардаву ба ҳаминҳо борҳои худро амонат супоред. аввал худо аст, охир худо аст, ба манзилҳои шумо овардаву мерасонад. ба як чиз хоҳиши дигар мекардам ки ҳар вақте ки бор месупоред, аз номи мо салом гуфта бошед ки ҳаминҳо ҳам дилпур шаванд ки моро ҳамчун як дарди сар бурда оварданду бефоида нарафт, зоеъ нарафт ҳамин чиз. боз шояд ки дигар ронандаҳо ёд гиранд, боз дигар самт будагӣ ронандаҳо ёд гиранду мана моро ба ҳамроҳ гиранду мо роҳҳоро ба навор гирему. шумо тамошо кунед ки заҳмату машаққати он роҳҳо чӣ хел аст. дар роҳҳо мо чӣ беҳбудиву чӣ зебогиву чӣ шояд барои касе ҷолиб бошад ки дар ҳамин раҳҳо чӣ аст. масалан мегуфтанд мо вақте ки кӯдак будем, аз ҳамин чӯлҳои қазоқ менолиданду аз ҳамин граница гузаштанҳо менолиданд, мо ба чашми сар дидагӣ набудем. мана имрӯз ба шарофати ҳамин акоҳои азиз мо аз ҳамин чизҳо бонасиб гашта истодаем. аввалан мехостам ки барои ин мавзӯъ давом додан фоидаи тамошобина гуфта бошам. яке қисмаша гуфта гузаштам ки ёд мегиред ки дар роҳ чӣ мушкилиҳо ҳаст, чӣ қадар роҳ ҳаст, дар куҷо ҷои хоб ҳаст, аз сарҳад чӣ хел гузаштан лозим аст, барои як мошин чӣ қадар бор гирифтан мумкин аст, мумкин нест, нозукиҳоша ёд мегиред, тамошо мекунед, роҳат мекунед. ана ин буд ҳар се гурӯҳе ки мо гуфтем фоидаша барои чӣ фоида буд ки мо ҳамин корро кардем. боз мегӯям хоҳиш доштам ки борҳои худро ба ҳамин бародарои азиз супоред ки рекламае ки мо аз кардем, ин рекламаи ҷиддӣ аст. ин тақрибан як ҳафта 10 рӯз то 15 рӯза реклама аст. рекламаи хурдакаке ки як бонӯги забон гуфтан нест. барои ин ҳам ба ин бародарон машаққат, ҳам барои мо машаққат, ҳам барои шумо тамошобинон машаққат ки бовар кардаву борҳое ки бонӯги сӯзан ҷамъ кардем, барои инҳо бовар карда месупоред. ба ҳамин хотир коре кунем ки ба кори сеямон худованди меҳрубон баракат ато фармида бошад. Помин. Аллоҳу акбар. хоҳиши охирини мана фаромӯш накунед азизои дили водии Зарафшонӣ. барои шумо кам буд, зиёд буд, миннат намекунам. чӣ хизмате ки гуфтед мо кардем, ҳамун деҳаҳое ки гуфта будеду мо рафта будем, ҳоло аксарияташ дар дасти мо аст. мо пешкаш кардагӣ нестем. худо хоҳад оҳиста оҳиста пешкаши шумо хоҳем кард. анакун камакак серкорӣ кашида истодем аз ҳисобе ки мана дидед бозмании сафар аз пеш нохост баромад. ба он бародарое ки нақша кашида будем ки ин мекунем он мекунем дар тӯйҳо бахшиш пурсидани ҳастам ки мо яку якбора ҳамин саҳари ман хуҷан равон будам. мо ба як бародари азиз мошинхарид равон будем ки дар ними раҳ акои бобоҷон занг задам, ман мошин фаромадам. барое ки ман камакакам бошад зарарам ба бобои вай бобоҷонам бои нарзило вай бобоҷонам бои нарзило ҳастанд. байни панҷакенту хуҷан рес мезанам. рақамошон 92 605 90 00 аст. бародари азиз бахшиш мепурсам. мана дидед ки мо дар ҳамин рӯз аз мошини шумо фаромада будем. раҳсипор ҳастем ба ҷониби Россия. баъзе нофаҳмогиҳо дар самти фаъолияти мо дар ҳамин атрофи сана агар рух дода монад, бахшиш мепурсам. мо вобаста кардагӣ ҳастем дар тӯи маъракаҳое ки ба гардан гирифтем бачаҳоро. ҳамаш ҷобаҷо мешавад. худо хоҳад барои мо роҳи сафед, барои шумо тамошои хуш.
барои акобовоҷон рӯҳи сафед ба ҳама барори кор мехоҳам. Анамин мошин спринтер аст бо чӣ мегуфтанд? Штомо бу чӣ буд? Прицеп. Баъзан хеле калимаҳо агар гум шавад хавотир намешад. Умуман ана ҳамин аст. Ягон хоҳишу дархост бошад дар комментария менависед. аз номи мо ҳар бор додан салом мегӯед ки ҳамин бародаро дилпур шаванд. Ва я фаромӯш кардам. Ба ҳамин кору фаъолияте ки мо карда истодаем ба ҳамин бародаро як результати хубе тияду боз дигар ронандаҳо пешниҳод кунанду мо бо бозонҳо ба дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия ба дигар мамлакатҳо раҳсипор шавем, ҳамроҳ шавем. Умуман ҳар куҷое ки меравем навор кардаву пешкаши шумо гардонида бошем. Тансиятиву хонободӣ насибатон. аз роҳ камакак навор карда рафтан мегирем. Дар ҳудуди ҷумҳурии Ӯзбекистон қарор дорем. ба ҳамун бародарое ки аз сарҳади ҷартепа гузашта ба ҷониби Федератсияи Россия рафтани ҳастед, гуфта мемонам ки барои камакак сабукӣ овардан агар холӣ бошед бо мошинҳои боркаши калон не хурдакак бошад, спринтер бошад ё ин ки мешад мошинҳои мусофиркашони хурдакаке ки ҳасту гардишаш он қадар вазни нест. аз ҳамун сарҳади ҷартепа ки гузаштед камакаки омадед 100 метр як байрақи калони Ӯзбекистон задагӣ аст. баъд аз ҳамун байрақ дасти рост гардиш аст. шумо агар хоҳнохоҳ аз рӯи харита рафтани ҳастед, шумо бояд ки Самарқанда гузашта баъд Ташкент рафта баъд сарҳада гузаред ку. агар ин роҳе ки баъд аз байрақ тоб мехӯрдагия гузаред, агар 70 километри шумо сарфа мешавад. камакак роҳҳо безеб аст, он қадар хатарнок ҳам нест, он қадар безеби бад ҳам нест. 70 километри худро сарфа хоҳед кард. рафтем. ҳозир барои ҳамин Россия барои бор рафтан чанд давлата мегузарем муҷо? байни Тоҷикистону Россия фақат Қозоқистон ки Ӯзбекистон аст. Ӯзбекистон кадом вилоятошо мегузарем? Ӯзбекистон Чи қазоқ? Бисёр? ҳозир Чимкент медарем. даромади Чимкент ин тарафаш куҷои Ӯзбекистон? Ташкент ҳавои ҳозир конвой ҳавои Ташкент Ташкент метрои назди Ташкент. Вай чи ҳудуди Россия кадом ва гузашта баъд то Новосибирск медам? дуни Россия да баъди ки дар омаде то Новосибирск куҷое мегузаред? як шаҳр вақти омадан дигар ракети мебедам? барнаву назик дорем, просто барнаву медорем, як вай ҳозир дар пасманзари навор гуфтанд ки вақти рафтан ба дигар раҳу вақти омадан ба дигар раҳ, вақти рафтан наздикаш ки мерем байни дуи роҳҳо қариб 1500 километр фарқ мекардааст. дар умум чанд километр ако аз худомо то ҳамун Новосибирск панҷаке? 3000 аст. фақат фарқи байни дуи роҳҳо 1500 километр мегӯям. фақат як сабабаш барои чи хел аст ки вақти рафтан ба раҳи кӯтоҳ, вақти омадан ба раҳи дароз ки ҳамун сарҳаде ки роҳи наздика гузашта Федератсияи Русия медарояд тарозу надоштааст, ҳамун сарҳад надоштааст. баъд маҷбуранд ки ҳама борои фурӯбардаю тафтиш сахттар да тарозу не ренги хато карда мебахшед. ренги намихе чиз аст ки мошин дар фурӯварда ҳамун дар дохили борҳо чи аст мебинад ку ҳамун сарҳад ренгин ки надорад, ҳама бора маҷбур будааст ки фурӯрад. барои аввал холӣ рафтан ба раҳи кӯтоҳ ки одам мерад
вақти омадан ба раҳи дароз маҷбур мебиёед ки инқадар бору бӯхчи мардума тит кардаю корношоям кардаю мешикастагиша шиканондаю хеле аз як мошин боро фурор гашта боро мушкил кохи албатта барои ҳамун маҷбур ҳастанд ки барои борҳои шумоя сиҳату саломат овардан 1500 километр роҳро зиёдтар тай кунанд ки анамун барору фарор нашаваду ба рентген ташхис карда гузашта мебиёнанд. дар умум тақрибан аз 3000 километр зиёдтар мегӯянд. роҳ идома дорад, рафти истод мемонад. азизои дил, мо дар шаҳри Тошканд, пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон қарор дорем. аслан роҳе ки ин далнавоишгоҳ мерафтанд бояд ки шаҳр абест карда мегузаштанд, зеро ки аз пробкаҳо халос, аз ҳамин чихегам аз даруни шаҳр берунтар осонтар мерафтанд. ҳамин имрӯз акои боҷон азм карданд ки барои ҷолиб шудани наворҳои мо ба дохили шаҳр ҳай кунанд, зеро ки камака гап мушкилиҳо ҳам пешам биёяд кам ки барои шумо ҷолибтар шавад тамошо кардани ҳамин наворҳо. миннатдор ҳастам, зеро ки ҳам даруни шаҳри Тошкандро тамошо мекунем ва ҳам барои шумо тамошо метиҳем. ва ин охирин минтақае ҳаст дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ки аз роҳе ки мо мегузарему меравем мегузарад. охирин минтақа барои сафар кардан ба Федератсияи Русия аз минтақаи Ӯзбекистон аст. аз шаҳри Тошканд ки баромадед сарҳад, аз сарҳад ки гузаштед ҷумҳурии Қазоқистон мешавад аллакай. барои ҳамин камакак аз рафти шаҳр навор мегирем, аз кӯчаи марказӣ гузашт истодем. ба ҳамон тамошобинони ӯзбекзабоне ки аз шаҳри Тошканд истода моро тамошо мекунанд, салому гарми ҷӯшони худро аз ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем. рафтем. азизои дил, бо ҳамин як рӯзи мо дар ҷумҳурии Ӯзбекистон сипарӣ шуд. мо саҳар баромада будем, ана шаб шуд. то ба сарҳад 10 то 13 километри дигар боқӣ мондасту халос. имрӯза барномаи худро ҷамъбаст мекунем. аз пагоҳ сар карда навор мешавад аз минтақаи ҷумҳурии Қазоқистон. барои мо як дуои сафар теҳед, барои акои бобоҷон низ ягон суханои нек нависед, роҳашон бехатар бошад. пагоҳи наворҳои дигарро интизор шавед. пагоҳ гуфта, мо пагоҳ навор кардана дар назар дорем. пагоҳ навора баромаданаша не, монтаж кардан лозим аст, баъдан мебарояд. интизор шавед наворҳои моро то ба Федератсияи Русия. саломату сарбаланд бошед. шаби хуш, панотон ба худо. то пагоҳӣ интизор шавед.